салом ба ҳамаи тамошобинон. Бинен имрӯз чӣ хел офтоби хушрӯ, осмон капка буд, аҷоибот. ҳавои тоза биромадем. Вай, чапа шудай ҳавай. Нилуфар ман инҷода берун биромадай ҳама. Шодӣ, хурсандӣ чӣ ба ман калид. Аёдам биромадай калита гирам, як берун бироем. Набинам барф чӣ қадар шудаги тамошобинон гиромӣ. Баробари қадиман. ин барф ҳамиқа задагӣ неста. Ҳамин ҳавлия барф аша. Ҳаминҷода парстагием. Вай, шумо аллакай чӣ кор кардин? Я тарафтона пури барф кардин. Попоша мондин шумо ҳаминҷода. Ина бинан ҳама ҷошо аллакай пури барф кадай. Красиво. Да, красиво. И айгиҷо барф ғалтида. Красиво. Красиво. Нахс. Бинан торт шудай боло. Мана инҷода. Ана ҳамиқа барф бисёр. Кани шумо? Мана шумо? Большой. Вай. Мана бинен чӣ қадар барф инҷа. Қапамша? Ман давида наметунам ака. Меғеҷам ман давам. Дасташа афшонад ака. Дасташа тоза кунад. Хайрат рӯш барф нашуда. Ғалтидин шумо. Аз ҳадди ба наздик шудагӣ буд барои ҳами. Бай. Хандисем. Нилуфар ғалтид. Маляш, ман катока диста мана. Маш май нафаҳмидестам. Ничего. Исто ман шапкаша сӯз кунам. Ана, кани? Ана сот. Бухалтид хезен. Ака хона равин хезен. Ана диденан короша. Заминда хоб мерад ба ҳазур. Ях мекунен охи. Не? 1, 2, 3, 4, 5. Только дизда. Қапамша? Капаша нет. Чиба? 1, 2, 3, 4. Мохуд моя катаца дорум дистем. Барфа бинан чӣ қашта. Бисёриҳо мегӯяд вайда комментарияда нависонданд ки ҳавли шумода барф бисёр, Москвада барф воқа бисёр нестай чӣ хел. Аз сабаби ки Москвада мана намак мечӯшану бо ҳар хел химия мечӯшанд ки то ки барф об шавад гуфта. Барои ҳамин оқа маълум нест ки чӣ қадар барф бисёр задагӣ. Ин ҳавли мо ҳамин барф занад ҳам хел меистад. Худ мо тоза мекунем, намак намечӯшем то ки об нашавад гуфта. Барои ҳамин ҳам хел ҷамъ шуда бисёр мешавад. Шинен шумо.
Давай. Охай, лопаткой грин хатон шине машмой кататься дорон. Давай. Шине накрывай, да, санкада. Чокат. Намехоин штан. Хай мана хамин лопаткой. Лопаткой будет санкада бошад. Мана. Мешат? Порой хаме кабад истерика. Аркадак. Биоин хай мана ма мемонум шохи мана. Ана. Хам хал мода наметунен шумо бад. Хочу шанка. Бад қар мекунад ҳами хал одам. Хочу шанка. Чӣ бо? Хай агар не ман лопаткая кататься медоронам, шумо шинен ҳамунҷода. Пока. Хесен охи. Дастам я хат перчатки нагрести. Давай шинен. Био лопаткай ман ҷуда мемонем. Ой. Ана мехая ка хатон шинен. Попошамон. Хаб рафтем. Рафтем. тамошобинони гиромӣ торта низ ман тайёр кардам. Имрӯз ана ҳамин хел шуд, камтар дер шуд, бегоҳӣ аллакай соат 7 шудаги аст. Ман камтар кору бор доштем, рафтем, омадем, баъд чӣ хел гум тортро давом додам, вай кардем. Пура тортро тайёр кардам. Хайрият ки ҳамон 1 литр сметана ба ҳамин торт расидак. Пура камтар ками карду, ман мехостам бисёртар бошад. Ҳамин кремаш леки ками кард. Агар ки масалан 1,5 литр ҳамун 3 қутия ҳамаша меандохтам, агар ба фикри ман хубтар мешуд. Ва сметани крем чӣ хел? Ин сметани крем барои ҳамин торти хонада, қабати торта мешавад. Ин хел торта оро доданда намешад, барои он ки беҳад мулоим аст, тез об мешавад. Акнун ман торта яхдонда мемонам гашта ва пагоҳ насиб бад мебурамша, барои он ки нав тайёр шуд. Агар ки шавҳарам шаб омада набуранша, ҳамин кати пагоҳ бад бурида қабаташа мебинем, кани қабаташ чӣ хел шудаги. Ва ман ҳозир акӯ ҳама ҷоя ҷамъ карданам дар кор, барои ки баъди видео ҳама ҷо титупит, ҳама чӣ расво тез ҳама ҷамъ кардан дар кор. Боз пагоҳ рӯзи истироҳати шавҳарам ҳаст, мумкин ки хонаи холамшон равем. Тамошобинони гиромӣ, ана ман болода вай торт тайёр кардестам. Бо гуфтам ки чӣ хел Нилуфар оромак хонада шиштай. Ана чӣ кор кати машғул будай Нилуфар. Мана ҳамаи ҳамин простина фломастер кати ранг додай. Бо акнун ҳозир маҷбур ҳамаша алиш кардан дар кор, якбора хонаи палисоз мекунем. Ҳа? Мано тамошобинони гиромӣ, мо ҳама каса меҳмонӣ рафтаистем. Нилуфар хурсанд, имрӯз рӯзи истироҳати шавҳарам. ҳозир мерем аку 1 соат 1,5 соат ра. камаз чӣ хел ҳама ҷо чиркин, ҳама ҷо расво. охавай нишон дистам ки чӣ хел ҳама ҷо вай. Ягон мошин тоза нест. Мана Нилуфар мошинои ҳисоб када рафтестай. Пошла мишень. Да. Машина. КамАЗ вай. Чӣ айба? Дудуна машина. Дудуна? Дыта будай машинам? Дудуни есть.
Чин. хобаш мебарад Нилуфара. Чин. Мам. Чин. Вешам камаз. Большой. Ну, благодарить. Я же пропустил. Че благодаря? Ну, это Ini камаз дарни вайда мондай. Поворот налево. Трактор, да, он, ага, трактор не Через видит. 100 метров поверните направо, а затем поверните направо. Манже шахри Поверните направо, Быкова. а затем поверните направо. Кайын капсат. Ах ты. Хаскули да лучше все. Пас кадым ша. И чин. Шахри Быкова мана Раменский район омаде. Чего светофора пешто истодия? Через дорогу. Зи поезд мегзера, да? Электричка. Че вай? Поезд. Поезд да? Да, поезд. Мами электричко да штеги. Да, Халам шонкати. Ну, махлышно. Электричка как обычно, да? Як он вайна дура. поезд. Да. дар нашта одамо шеър хондаву ҳарчи фурӯшӣ газета фурӯшӣ меовардан. намекушоян гузашта рафтку вуруди. Ты смотришь мультики. Ты не омада пеши моян гирифтагим кадом раис трикатина. Трикотина. ҳозир рафта расем ба трикатина мемонам ша. Мама, ты же пляши во трикотина. шумо хунук хӯрдаен ҳиккастон гирифтае? Ты же вот. ой Ты же вот это. чева Мам, да мама. дидим ша. ана ҳолиам мо рафтестем 2 соат шуд ҳамхела раҳо пробка бо омадем ки раҳи поезда якта не 3 поезд гузашт. ҳамхелоз як 10-15 минут пас мерасем. шумо да чӣ додиян? Баласки. че барашек додияман. Хола. Холаш. Вай холаш Нилуфар да мана барашек падарка кардаем. Мо омадем топ торик соат 9 шуд. Вай бо пешаш чимчи фарфарак дошта. Баласки. рафтем аклибосо шакашем Нилуфар. Да, Нилуфар мошинда хорафт бо худаш хест. Шоколадки. овози бо шоколадкиёша мети. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел қабати торти медавик ана ҳамин хел шуд. бениҳоят болаззат шудагӣ. ман фикр кардам ки кремаш кам мешавад ва хушк мешавад ки лекин не ихел не дар ҳақиқат хуб шудагӣ ҳаст. лекин ман мехостам камтар кремаш бисёртар шавад. лекин шавҳарам мегӯяд ки агар ки кремаш камтар бисёртар мешудагар ба танҳо маззаи крема мефаҳмидию тамом. ҳамин нормални хубаш ҳамин гуфтанд. аз ин бисёраш безе мешавад, аз ин камаш хушки бад мешавад гуфтанд. дар ҳақиқат болаззат шудагӣ аст торти медавик. ана ҳамин хел шумо низ ҳатман тамошобинони гиромӣ тайёр кунед.